салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Варзишгари тоҷик Оид ба ММА Лоиқ Раҷабов дар турнири PFL иштирок кард. Дар ин турнир ду нафар варзишгарро мағлуб кард ва ба финал роҳ ёфт. Дар муҳорибаи аввал бо варзишгари доғистони Ислам Мамедов рақобат кард ва бо розигии доварон ғолиб омад. Хотиррасон мекунем ки Ислам Мамедов аз гурӯҳи Ҳабиб Нурмагомедов буд ва дар ин рақобат барои дастгириаш Ислам Махачев омада буд. Лоиқ Раҷабов дар рақобати дуюм бо варзишгари амрикои Крис Вейд рақобат кард ва ғолибиятро ба даст овард. дар ин рақобат дар сонаи охир Лоиқ Раҷабов ба худ чунон боварӣ дошт ки ҳатто рақиби худро масхара кард. агар Лоиқ Раҷабов дар финал сазовори ҷои аввал гардад, пас $1 миллион соҳиб мешавад. Чӣ гуфтаниям дӯстони азиз, чунин варзишгарони тоҷик зиёд гарданду ва дар ҳар як гӯшаи канори дунё парчами азизамонро боло бардоранд. Лоиқ Раҷабов рӯзи 31 декабр дар финал бо Натан Шулте вомехӯрад. бовари комил дорем ки ин паҳлавони тоҷик бори дигар парчами давлати азизамонро боло мебардорад ва соҳиби як қопча сум мешавад. ва афсӯс мехӯрем ки кам буданд варзишгарони тоҷике ки Лоиқ Раҷабовро барои ғолибият табрик карданд. Танҳо мо як чизро мехоҳем, чӣ қадр варзишгарони дигар давлатро табрик мекунем, хоҳиш мекунем ки варзишгарони тоҷики худмонро ҳамеша дастгирӣ кунем, чунки дастгирӣ барои варзишгар қувваи хеле бузурге медиҳад. Камил Гаджиев Лоиқ Раҷабов ва мардуми тоҷикро ба ин ғалаба табрик намуд. В общем, на самом деле, в лице Лоика Раджабова сейчас таджики получают первую настоящую мировую звезду ММА. бори дигар ба Лоиқ Раҷабов гуфтем ки ташаккури зиёд ба ин хел ғолибияти мошни ва ташаккури зиёд ба Муҳаммад Наимов ва Азамат ки то охир ҳамроҳи Лоиқ буданд. хайр дӯстон, то барномаи оянда лайк монда дар канали мо обуна шавед.